салом алейкум. Аз шаҳри Невакан, Сарманди Пешина, мардуми ғарби Тоҷикистон номи маъною. Умедворам хуб аст. Ҳаст комментарие ки Исоқу Файёту бояд намегирехт. Ман медонам ира кадом группа навиштагӣ аст. Группаи бисёри экстремисто имена берӯз ва ватан дорам. Ба ранги ту ва одамое ки қатъи салом алейк ҳастӣ беватан нестам. Группаи бисёри экстремисто, шумо хушвақ медонед ки ман шуморо хушвақ истифодаатон бурдам. Чӣ хеле ки форидам, ман шуморо истифода бурдам. Шумо озодӣ гап мезанед. Не ки бовар накунед накунед, шумо хужи назариятиҳои террористои запрещено дар Ҷумҳурии Тоҷикистон и дар Российской Федератсия ҳастед. Маро бовар кунед, ҳамватанони азиз. Ман ягон бор дурӯғ гуфтагӣ нестам. Ман ҳақиқатро гап мезанам. Мо падар модар дорем. 6-7 моҳ месем, дига наметонем. Падар модари мо пир аст, мо мехоҳем дуошонам бигирем. Ранги шумо падар модарои мо дар сайтҳои интернетӣ намебуроянд, намегӯянд ки фарзандам матра оқид кардам, фарзандам маятта недоволни ҳастам. Бумбурам хел шаҳрванде ки падар модараш норозӣ аст. Группаи бисёри экстремисто пазор вам як чизо мегӯм, як фикр кунед. аз дисти шумо ҳечи намеяд. бовар мекунед. Шумо дига никтоед. дар байни 1 сол 8 моҳ шуморо ман чӣ қадар аз гӯштон гирифтам, ҳисси кашидам то. Ман сад афсӯс мехӯрам ки бояд ин коромо ман 3 сол пеш бояд сар мекардам. Сад афсӯс. Не ки ман ғолиб мебарам.